салом алейкум дӯстони азиз. Грандиозная аксия дар ҷои Ситора пешумора интизораи марамат биёед духтаро ҳамаш бори новинка, ҳамаш распродажа, беҳтарин нархҳо кати. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор марамат ҷои Ситора. Ассалом. Распродажа эълон кардена? Ира бинед духтаро ҳамаш бори нав омадагай. Борои навайна ай пачкош шуда ҳамаша нархҳои арзон кати. Чанд сумай? Турецки? Ва ира бинед духтаро 100 сомон ай. Марамат биёед пеши Ситора. Иҷада бо курткоям аст. Курткои 150 сомон. Чӣ намуд куртае ки амҷа мебинен 100 сомон дар ҷои Ситора. 100 сомона 150 сомона хулас биёед. Бехабар намонед духтарако. Ситора супер аксия сар додагай. Инами куртои фасони туркира 100 сомон кардагай. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. Турецки фасони оригинал кадомаша мегирен 100 сомон. Дер накунед ки тамом нашавад духтаро. Ина ҳамаш бори нав омадагай. Ҳамаша ина айпачкок шуда 100 сомонӣ пешниҳод кардастиянд. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 8-ум дарвоза 2-ум қатора саршавиш. Марҳамат ира бинед хушрӯгиша бинед охи. Иша 18 фасон, иша 18 фасон. Размерашон стандарт духтаро нигоҳ кунед. Ҳози сезони ҳамина омадагай. Духтаро метавонед дархост кунед, дарав харидорӣ кунед. 100 сомон ҳеҷ кас 100 сомон да наметиҳанд духтаро. Баъзеви курта барин истифодашон мебарен фасона кай материалош. Мана размеро стандарт духтаро нигоҳ кунед. Хушрӯгиша бинед 100 сомон. Мана успет кунед иша 18 фасон, иша 18 фасон. Ҳамаш 100 сомони ай духтаро модел бисёр айҷада. Ба ҳазур омада тамошо кунед. Мана бинед духтаро хи. Ира бинед фасониша 100 сомон. Чӣ хеле гуфтам иша 18 хушрӯ, иша 18 хушрӯ. Мана ай вирсачкаша бинед. Фасона ина инора бинед. Духтаро кадомеша ки дар навор надиден бинависен суратошам мепурсанд. 100 сомон марамат. Ина дидем пачка катян. Ина тигровкаш ҳастай. Ина моделош ҳастай. Хулас ҳамаш бори нав 100 сомон. Мана диден гулоша бинен чихе бисёрай. Иҷада интихоб хеле зиёдай хулас. Мана 100 сомонӣ успет кунед духтаро биёен ай пеш бод тамошо кунед. Омада наметонед. Бинависен и 100 сомона доставка дора Ситора. Доставка дора марамат. Ина агар омада натонед бинависен доставкатон мекунанд. Ира бинен хуб бора бинен чихе борои фасон омадай. Амира я бора кушоен Ситора 38 хеле боша. То я бора кушо. Ина нигоҳ кунед ҳамаш куртои дарози турки духтаро гулои фасон. Ина марамат духтаро каседа дар кораи 100 сомон хушрӯгиша диден баъзеви курта сапаги кати мепӯшен аҷоиботай дар зимистон айтаги палтоотон. Ина диден тавагот нишастай ина хеле моделако ҳастай хушрӯа ҳамаш 100 сомонӣ марамат биёед духтаро. Мана гулошам фасон худшам фасон хулас ина ҳама намудуш ҳастай 100 сомон ҳамада мерасад духтаро 100 сомон. Мана чӣ хеле дидестен ино бори астатка нестанд ҳамаша айпачкок шуда ози пешниҳод кардастиянд 100 сомонӣ. Ва духтаро як қопи калони распродажа борои туркӣ дар пеши Ситора. Нигоҳ кунед 150 сомон курткои фасони турецкӣ. Ина нигоҳ кунед иша 18 хушрӯ, иша 18 хушрӯ. Ҳамаш 150 сомонӣ успет кунед. Ва ира бинен охи иша 18 хушрӯ, иша 18 хушрӯ. 150 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор. Пеши Ситора биёед духтаро. Омада наметонед нависен хичон доставкатон мекунанд. Иқои куркачо хушрӯай. Мана турецки духтаро 150 сомона. 150 сомон. Кадомеша мегирен 150 сомонӣ марамат. Фасонишона бинене хушрӯ. Ҳамаш турки фасон 150 сомон. Ами қоп ҳамаш духтаро биёен ки тамом нашава. Омада наметонед. Ина рақамои Ситора дар рӯи экран ҳаст. Бинависен доставкатон мекунам. Мана 150 сомон курткачои фасон, курткачои хушрӯ. Шушта мепӯшен ҳичи намешава. Мана размерошон ҳар хелай. Мана бинен ира бинен охи чанд намудуш ҳаста. Ина 31 биги. Ина иша бинен. Ина новинка. Беҳад хушрӯ. ҳамаш новинкаҳои фасон. Иша бобинен. Ина 150 сомон. Беҳтарин нархҳои дастрас кати пешниҳод шудастай 150 сомон.
дар ҳақиқат ҳам иққа хушро ҳам сабукакан ҳам хушрӯанд духтаро. Ина бинен охи моделлора бинен чӣ хел бисёра 150 сомонӣ ира бинен. Мана ҳамаи ҳаминора барои шумо пешниҳод кардаистан 150 сомонӣ. Як бор дигар такрор мекунем. Ҷои стора бозори Корбонай тарафи Тило бозор 8-ум дарвоза иша бинем бо дуюм қатор. ҳамаш бори навай нигоҳ кунен. ҳамаш барои шумо пешниҳод шудааст. духтарако успед кунен. ира бинен бо цветошона бинен. Падраскови ҳам мешада. Мана ҳам падраскови мешава ҳам инами курткачо ай болои кӯтаако мепӯши хушрӯ. Мана кӯтои базвикати аҷоибот. Мана бо турецки ангӯен духтаро бовар кунен хушрӯи бад. Мана ҳамаша мекушоем. Мана хулас инами қадарша кушодем. шумо биёен инами хелиян. биёен. боз духтарако як хушхабари дигар нигоҳ кунед. Двойкои фасона стора шумода 150 сомон кард. Ино 250 сомон аксия качи будан. ҳозир бошад аз нархи аксияда арзонтар шид. распродажа шид 150 сомон. марамат успед кунен. ҳамқа двойкаи хушрӯайра бинен. киртай базви дора ай болош боша бо ин хеле костюмча дора. ишам ҷудогона мепӯши ва ишам ҷудогона мепӯши. ёшам 150 сомон. ира хушрӯгиша бинен духтаро 150 сомонам қафасонай чанд та цвет дора. материалша бо намеген материалшку бо аҷоибот 150 сомон. бозори Корбон тарафи Тило бозор 8-ум дарвоза дуюм қатор ҷои стора. духтаро грандиозна аксия рафтестай дар ҷои стора успед кунен. ҳамаи бороша арзон кардагиай. мана ёша чанд карди стора 150 иша бинен охи ҳам боло пушакш хушрӯай ҳам курташ базви фасонай духтаро и хели нархи ягон ҷода нестай. распродажа бисёрай бор бисёрай пеш сторада биёен. ёра чанд кади 200 сомоне 450 сомона ангорка 200 сомон шудагиай успед кунен духтаро. омада наметонен бинависен стора худаш доставкатон мекуна. бозори Корбон тарафи Тило бозор 8-ум дарвоза духтаро дуюм қатор ҷои стора. хушрӯгиша бинен. мана распродажа акция чизе ки хоҳем дар ҷои стора интихоб хеле зиёда. и чанд пулай 150 сомон. ина дидин чӣ хел хушрӯчаи боло пӯшак кожуне ҳамаш акция. ина духтаро инамҷа 100 сомон 150 сомон. ҳар он чизе ки мегирен 100 сомон 150 сомон. марамат иша бинен. иша ишта хушрӯ иша ишта хушрӯ 100 сомон 150 сомон. мана нигоҳ кунед 150 сомон 100 сомон. спорт стила фасониша диден 100 сомон 150 сомон. ҳаби борора чизера ки дидестен ҳамаша арзон кард стора. аз ӯ нархое ки будан як баробар арзон шудан духтаро. мана марҳамат успед кунен биёен. и платячара диден чӣ хел фасончаи 100 сомон. пиҷак платя туника ҳамаш 100 сомони. ай бо 50 сомон буда диден туркияи вай. анаи спорт стил 100 сомон. пиҷак 100 сомон. чизе мегирен мана духтаро арзон. марҳамат биёен духтаро. туника чо аста ина туника 50 сомон. биёен.